ноиби президенти ташкилоти байналмилалии молиявӣ бо як сафари корие ба Тоҷикистон омада буд. Ин ҳам дар доираи дастгирии рушди иқтисодии ҷумҳурӣ. Ин хонум бо киҳо вохӯрд ва ин сафар чӣ аҳамияте дорад? Дар гузориши мо бубинед. ҳела шайхрӯҳӣ, ноиби президенти корпоратсияи байналмилалии молиявӣ, оид ба Шарқи наздик, Осиёи марказӣ, Туркия, Афғонистон ва Покистон тӯли 3 рӯз дар Душанбе қарор дошт. Дар доираи ин сафар ӯ бо намояндагони баландмақоми давлатӣ, ҳамкорон оид ба рушд, ҳамчунин намояндагони бахши хусусӣ мулоқотҳо дошт. ҳела шайҳрӯҳӣ бо соҳибкорони бахши насоҷӣ, кишоварзӣ ва финтек мулоқот дошт. муҳокима дар шакли муколамаи ғайрирасмӣ сурат гирифт. соҳибкорон дар бораи хусусиятҳои соҳаҳои фаъолияти худ ва нақшаҳои хеш барои тавсея додани он суҳбатҳо намуданд. соҳаҳое ки дар мизи мудаввар иштирок доштанд тасодуфан интихоб нашудаанд. бахши кишоварзӣ тақрибан 22% маҷмӯи маҳсулоти дохилии Тоҷикистонро ташкил медиҳад. бахши стартапҳо ва финтек бошад яке аз самтҳои ояндадор барои таъсиси ҷойҳои корӣ дар Тоҷикистон аст, ки беш аз 70% аҳолии онро ҷавонони то 30 сола ташкил медиҳанд. ҳела шайхрӯҳӣ ҳамчун бо дигар намояндагони вазоратҳо мулоқот намуд. онҳо доир ба фаъолияти IFC дар Тоҷикистон, ҷараёни татбиқи лоиҳаҳои муштарак, тавсеяи ҳамкории минбаъда, ҷалби сармояи хориҷӣ ва дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн табодули афкор намуданд. шудам ки имрӯз бо мо нафарони лоиқ ҳастанд ва машваратҳои моро дастгирӣ мекунанд. инҷо менеҷери минтақавии оид ба истеҳсолот, агробизнес ва хизматрасонӣ Ульяна Довбуш, директори минтақавӣ дар Осиёи марказӣ ва Туркия ва менеҷери минтақавӣ дар Осиёи марказӣ ҳузур доранд. IFC Тоҷикистонро дар бунёди иқтисоди бозоргонӣ ки асоси онро бахши хусусӣ ташкил намуда ва ба содирот нигаронида шудааст, эҷоди ҷойҳои корӣ ва ноил шудан ба рушди устувори дарозмуддат дастгирӣ менамояд. ҳейла шайрӯҳӣ ба ҳайси ноиби президенти минтақавии IFC дар роҳандозии робитаҳои мустаҳкам миёни бахши давлатӣ, институтҳои молиявии байналмилалӣ ва дигарон барои рушди имкониятҳои ҳамкорӣ кӯмак мекунад. корпоратсияи байналмилалии молиявӣ узви гурӯҳи Бонки ҷаҳонӣ, бузургтарин созмони байналмилалии рушд буда, ба бахши хусусӣ дар бозорҳои рӯ ба тараққӣ тамаркуз мекунад. IFC лоиҳаҳояшро дар беш аз 100 кишвари ҷаҳон, аз ҷумла Тоҷикистон амалӣ мекунад. дар соли молиявии 2022 IFC барои ширкатҳои хусусӣ ва муассисаҳои молиявии кишварҳои рӯ ба тараққӣ маблағи рекордии $32.8 миллиард барои истифодаи тавонмандии бахши хусусӣ ҷиҳати рушди шукуфоии муштарак ҷудо намудааст. лутфан метавонед дар бораи IFC ва ҳузураш дар Тоҷикистон маълумоти мухтасар пешниҳод намоед. албатта, IFC корпоратсияи байналмилалии молиявӣ мебошад. ин муассисаи бузургтарини бисёрҷонибаи молиявии рушд мебошад, ки танҳо ба корҳои вобаста ба манфиати рушди бахши хусусӣ ва дар кишварҳои дар ҳоли рушд қарор дошта машғул аст. мо як қисми гурӯҳи Бонки ҷаҳонӣ ҳастем, ки аз замони ба соҳибистиқлолӣ расидани Тоҷикистон ҳамкориро бо он оғоз намудем. ин қариб 30 сол аст ва дар ин муддат мо ҳам хизматрасониҳои машваратӣ ва ҳам ҳалли масоили молиявиро пешниҳод мекунем. ба фикри шумо соҳаҳои ояндадори Тоҷикистон кадомҳоянд? тоҷикистон кишварест ки аз захираҳои хуби табиӣ ба монанди обу гидроэнергетика, канданиҳои фоиданок ва албатта мардум ва ҷавонони ташаббускор зебо ва хеле меҳмоннавоз бой аст. аз ин рӯ ман бо намояндагони як қатор соҳаҳое ки барои таҷдид ва рушди минбаъдаи кишвар иқтидори назар аст доранд, аз ҷумла саноати насоҷӣ, агробизнес, бахши молиявӣ ва стартапҳои молиявӣ ва техникӣ суҳбатҳои муфид доштам.
онҳо як хислати умумӣ доранд: майлу хоҳиши нав кардани асбобҳои истеҳсолот барои баланд бардоштани ҳосилнокӣ меҳнат ва самаранокӣ мебошанд. мо инчунин пайдоиши бештари соҳибкорӣ ва технологияҳои навро мебинем, аз қабили оғози стартапҳо ва илова бар ин мо рушди бахши молиявиро тавассути соҳаҳои бонкӣ ва ғайрибонкӣ мушоҳида мекунем. умуман баъзе соҳаҳои умумӣ вуҷуд доранд ки онҳоро такмил додан мумкин аст, то ба ин васила ба онҳо имкон дода шавад ки иқтидори пурраи худро ба даст доранд. тоҷикистон барои ҷалби сармояи мустақими хориҷӣ чӣ корҳоро бояд анҷом диҳад? барои сармоягузорони маҳаллӣ ва байналмилалӣ хеле муфид хоҳад буд ки возеҳият, пешгӯишавандагӣ ва шаффофияти баъзе ҷанбаҳои давраи тиҷорати ҳамарӯзаро содда ва зиёд кунанд. ин содда кардани як қатор хизматрасониҳои давлатиро тавассути гузаштан ба ҳукумати электронӣ дар бар мегирад, то шумо возеҳӣ ва суръати дастрас намудани чанде аз иҷозатномаҳоро ҳис карда баъзе иҷозатномаҳои давлатӣ ва ғайра гиред. дуюм, содда ва баланд бардоштани суръат ва шаффофияти татбиқи қонунҳои мавҷуда аз қабили кодекси навиандоз бо мақсади ба таври назаррас содда кардани расмиёти онҳо, кам кардани шумораи санҷишҳо ба қадри имкон ва додани шаффофият ва пешгӯишавандагӣ ба соҳибкорон, сарфи назар аз маҳаллӣ ё байналмилалӣ будан ва чӣ гунагии андозаи онҳо. инчунин моро лозим аст ки сарбории андозро бозбинӣ кунем, то он кам шуда шумо тавонед соҳибкоронро барои гузаштан аз фаъолияти пинҳонӣ ё худ зери соя ба фаъолияти расмӣ ҳавасманд кунед, хоҳ онҳо сармоягузори маҳаллӣ ва ё байналмилалӣ бошанд. сармоягузорони хориҷӣ низ барои рушди имкониятҳои содироти молу хизматрасонӣ ва инчунин ба бозори дохилӣ ба гунаи соҳибкорони маҳаллӣ хизмат мерасонанд. барои онҳое ки воқеан дар давраи шукуфоӣ қарор доранд, мо бояд барои осон шудани логистика сармоягузорӣ кунем. бисёре аз ин мушкилотро метавон тавассути суръат бахшидан бо гузариш ба иқтисоди рақамӣ ҳал кард, то ки шумо тавонед бисёре аз таҷрибаҳои тиҷоратии худро дар интернет иҷро кунед ва дақиқ бидонед ки шуморо чӣ интизор аст. тавассути интернет ҷараёни хизматҳои хуб ва одамон метавонанд осонтар шаванд ва он инчунин ба баъзе дигар соҳаҳои хизмат хоҳад кард ки мо метавонем дар бораи он суҳбат кунем. AFC дар саросари ҷаҳон ҳазорон муштариён дорад ки ба кӯчидан ба кишварҳои нав, бозорҳои нав ва имкониятҳои нав таваҷҷӯҳ доранд. онҳо ба осонии пешбурди тиҷорат дар кишвар, фазои мусоиди тиҷорат назар хоҳанд кард. аз ин рӯ мо барои ҷалби сармоягузорони хориҷӣ содда кардани шароитро идома медиҳем. ба андешаи шумо мушкилоти асосии пешбурди тиҷорат дар тоҷикистон кадомҳоянд? мо баъзеи онҳоро омӯхтем ва онҳо масалан ҷалби сармоягузорони дорои дониши молиявӣ ва техникии маҳаллӣ ё байналмилалиро дар бар мегиранд. зерсохтор ба сармоягузории иловагӣ ниёз дорад. ҳамчунин дар хона ё идораву корхонаҳо дастрасӣ ба интернети васеътар беҳтар бошад. тавре ки медонед, интернети нахи оптикӣ имкони ҳифзи маълумоти бештар дорад. аз ин рӯ агар хоҳед ки соҳаҳои муваффақ эҷод кунед, бояд ба зерсохтори технологияҳои иттилоотӣ коммуникатсионӣ сармоягузорӣ кунед, ки арзиши пешбурди тиҷоратро коҳиш медиҳанд. дуюмаш низоми нақлиёт дар кишвар аст, бо дар назардошти он ки шумо ба баҳр дастрасӣ надоред. одатан сармоягузорӣ ба соҳаҳое равона карда мешавад ки ба онҳо имкон дода тавонанд амборҳои молу хизматрасониро таъмин кунанд ва инчунин тавонанд эътимоднокии логистика, мавҷудияти нерӯи барқро таъмин кунанд, то корхонаҳо халалдоршавиро набинанд ки ба молу хизматрасонӣ ва нақлиёти онҳо зарар расонад. мо бояд дар бораи роҳҳои беҳтар намудани боркашонӣ, хизматрасонӣ ва одамон фикр кунем. дар ниҳоят ба мо муҳити мусоиди тиҷоратӣ ва меъёри ҳуқуқӣ барои сармоягузории хусусӣ лозим аст, ки дар он сармоягузорони маҳаллӣ ё байналмилалӣ аз амали ғайричашмдошти мақомоти танзимкунанда ҳарос надошта бошанд.
барои рафъи дастрасӣ доштан ба молия ва рушди тиҷорат дар Тоҷикистон IFC чӣ корҳоро анҷом медиҳад? IFC has been doing quite a bit to improve access to finance in Tajikistan. As a matter of fact, a great IFC барои беҳтар намудани имкониятҳои молиявӣ дар Тоҷикистон корҳои зиёдеро анҷом додааст. Дар воқеъ аксарияти кулли хадамоти сармоягузорӣ ва машваратии мо ба ин ё он роҳ ба ин мушкилот равона карда мешавад ва дар ҳалли он мусоидат мекунад. Зеро мавҷуд набудани дастрасӣ ба хизматрасониҳои молиявӣ як монеаи маъмулӣ барои рушди соҳибкорӣ ва ободии хонаводаҳост. Аз ин рӯ мо ба як қатор муассисаҳои молиявии бонкӣ ва ғайрибонкӣ аз қабили бонки Эсхата, Имон Интернешнл, ташкилотҳои маблағгузории хурд сармоягузорӣ кардем. фаъолияти ташкилотҳое ки мо маблағгузорӣ мекунем ба пешниҳоди хизматрасонии молиявӣ ба корхонаҳои хурдумиёна ки қариб тамоми соҳаи тиҷоратро ташкил медиҳанд, аз ҷумла бахшҳои калидие ки шумораи зиёди одамонро ба кор ҷалб мекунанд, аз қабили кишоварзӣ ва саноати насоҷӣ нигаронида шуданд. Албатта дар баробари савдои мол ва хизматрасонӣ ман мебинам ки талошҳои мо барои таъмини дастрасии осон ба маблағгузорӣ ҳанӯз ба анҷом нарасидааст ва IFC ҳанӯз роҳи зиёдеро бояд паси сар кунад. Мо бо ҳукумати Тоҷикистон ва Бонки Миллии Тоҷикистон барои фароҳам овардани шароити мусоид барои пешниҳоди хизматрасониҳои машваратӣ ҳамаҷониба ҳамкориҳоро идома медиҳем. Ба наздикӣ стратегияи миллии фарогирии молиявӣ қабул шуд ва мо имкон доштем ки онро дастгирӣ кунем. ҳамчунин рӯи масоили марбут ба хизматрасониҳои молиявии рақамӣ кор карда истодаем ва бисёре аз мушкилоти имрӯзаро шумо метавонед тавассути гузаштан ба иқтисоди ғайринақдӣ ҳал кунед ки дар он ҳама чиз пешгӯишаванда, шаффоф ва бехатар аст. Дар ин самт мо аз ҷумла дар ҳамдастӣ бо Бонки Миллии Тоҷикистон ва дигар мақомот кӯшиш ба харҷ дода истодаем. мо инчунин болои як қатор ислоҳоти калидӣ кор карда истодаем, то ки ба бахши хусусӣ имкон диҳанд ба маблағгузорӣ тарзи дастрасӣ пайдо кунанд ки қарздиҳанда ба маблағгузорӣ аз лиҳози иқтисодӣ камхарҷ машғул шавад. Ба ҳамин монанд ҷиҳати ҷалби сармоягузорӣ барои амволи манқул мусоидат мекунем. соҳибкорон метавонанд аз ҳисоби молу мулки манқул маблағгузорӣ ҷалб кунанд ва дар сурати ба танзим даровардани муҳити сармоягузорӣ худро бехатар эҳсос кунанд. Инҳоянд баъзе аз соҳаҳои фаъолияти мо ки имкон медиҳанд пешрафтҳои бо муваффақияти моро дар даҳу кишварҳои рӯ ба тариқаи саросари ҷаҳон дар ҳалли масоили молиявӣ такрор кунад. умуман баъзе соҳаҳои умумӣ вуҷуд доранд ки онҳоро метавон такмил дод, то ба ин соҳаҳо имкон дода шавад ки иқтидори пурраи худро ба даст биёранд. The lender feels also safe to proceed. So these are some of the areas we have been working on and which open up replication of successful development of financing solutions that we have seen in dozens of developing countries we have worked in all over the world. So your personal ба бинандаҳои мо чӣ гуфтаниҳо доред? аввалин сафар ба Тоҷикистон дар ҳаётам аст ва аз ин кишвари дорои сабзавоту меваи хуштам хеле мафтунам. меваю сабзавоти ин ҷо беҳтарин дар ҷаҳон аст ва ин бартарӣ рақобатпазир мебошад, чунки шумо бо такя ба соҳаи кишоварзӣ дар ҳоли рушд қарор доред. мардуми ин ҷо хеле меҳмоннавозанд, таомҳои бомаззаву олӣ ва фикр мекунам ки агар шумо баъзе нозукиҳои логистикаро ҳал кунед ва ба одамон имкони сафар ба Тоҷикистон ва ҳам дар дохили Тоҷикистон тавассути беҳбуди хадамоти авиатсионӣ ва низоми нақлиётро фароҳам оред, барои соҳаи сайёҳӣ имконоти зиёд вуҷуд дорад. ба назарам сайёҳӣ аз лиҳози фароҳам овардани ҷойҳои корӣ имконоти зиёд дошта минбаъд рушд ва ба шукуфоӣ мерасад. мо роҳи дарозеро тай кардем ва ҳанӯз ҳам дар оянда роҳи зиёдеро паси сар кардан лозим меояд, лекин умедворам ки боз бармегардам. аз боздидии худ хеле лаззат бурдам ва мебинам ки ин як кишвари пурра аз занону мардони устувор ва ҷавонони соҳибкор аст ва ман бесаброна умедворам ки барои вусъат додани корҳо мо дар ин ҷо ҳамроҳ талош хоҳем варзид.